Ҳоҷи Машраб Раҳмонов, ноҳияи Рӯдакӣ. Акай Умедмурод тӯҳфаи ҳар дуйнона. Мошин 5000 сомон мукофоти ҳар ду паҳлавон таҳсил шуд. Ба ҳар ду вақту гол майдондоришонро мебинем. Зебо гирифтан за мешавад. Худо ҳар дута иқболтиям мардум як қарсаки самимӣ мезанем. Ҳар душа дӯст дорем. Ҳар душ азизи мардуми Тоҷикистонам, ҳар ду паҳлавони. Касе ки акнун кора ба дуриҳои дур мебарад, ки наздик биё. Ҳам мошин дорем, ҳам зора мекунем. Мебахшед, хиласай? Ҳам мошин дорем, ҳам зора мекунем, ки мошинро барем. Мешавад охир? Хел намешавад. Садоқатмандии майдона хубтар нишон диҳед. Мардум аз ҳунари шумо ҳаловат барад. Шумо талош кунед, ки ҷоизаро ба даст оваред. Баҳодур шурӯъ кард. Хуршед шинед. Се довар ҳакамӣ доранд ба ҳунарнамоӣ ва қувваозмоии Саидҷалолу Ҳоҷи Машраб. ҷуфте ки дар майдонанд. Оламафрӯзи Абдураҳмонзода дар майдони имрӯза ҳам ҳунараш хуб дурахшид. Партофташ ҳалол. Бай ба гӯш мегиред Сайҷалолу Ҳоҷи Машраб. Кароматулло чӣ? Хез иҷо. Панҷ, хез. Хез ноҳия панҷ. Зур мезанад, беҳтарин чия надорад. Эмомалӣ ноҳияи панҷ. Ҳоҷӣ сахта. Хуб, гӯштин ки гирифтам, боз як тақрими дигар ба матлабҳои деринашон амалӣ мешавад, боз хубтар аст. Шариф шаҳри Кулоб, Ҳоҷи Машраб ва Аҳлиддину Шариф Назриев. Сайҷалол биқа. Довар то бихӯр. Довар то бихӯр. Судья то бихи сусу. Сайҷалол намона. Нашид, ташаккур. Қадру эҳтиром. Анамон футувату ҷавонмардиро ба наврасону ҷавонон шумо талқин кунед. Ҳар ду чеҳраи шӯҳратёранд. Имрӯз ҳам дар майдони Чилча набудани бархе аз паҳлавонон эҳсос шуд. Иштироки варзишгарони хеле шоиста ҳам мадди назар буд ба кумитаи тадорукот, ба аҳли деҳоти Чилча барои ин қадар заҳмат. Андози шумо санг қати ҳамонро задаистед. Тасаввур мекунед, ки дигар дар чорабиниҳои дигар ягон кас намебияд. Як хоҳиш, як тан дарак бо таҳаммул телевизион ҳамсинам ба навор бигиред, кормандои ҳифзи ҳуқуқро бояд битенеш. Сайҷалол биқап шава. Маркази майдоно. Молодец. Дангафону паҳлавони шуд. Ҳар дуноро ташаккур гӯед. Сайдҷалолу Ҳоҷи Машраб бинен идомаи ҳунарнамоишона устод Хуҷанд Биҷуф. Эмомалио ки ҳар дуино ташаккур. Улуғбек Насир Шерхонов бо Улуғбек паҳлавони ноҳияи Рӯдакӣ ҳунарнамоӣ мекунад. Фирдавс куҷо шуд эй мардум? Ин қадар муҳаббате ба Дилшод ому кӣ буд ӯ? Чемпиони ҷаҳони соли 2019 дар Сеул. Номша фаромӯш кардӣ? Намояндаи Россия. Чинед шалпар шуди, а? То ҳариф ёфтан так мести, бародари азиз. Ки устод Хуҷандидов як навора 40 дақиқа нишон додани телевизион ин ғайрикасбӣ аст. Шумо гиред як назари муайян кунед ҳар намунора. Машварат кунед, сардовар инҷа саркотиб. 2 дақиқаи дигар вақт дорад ҳар дуино. Нафарони масъул он ҳам ҳақ доранд ба тақдири нерӯсанҷиҳо як хулосагирӣ кунанд. Нашуд, ташаккур. Ба ҳар ду сипос. Ҷоиза монд. Чӣ мешавад кори ино? Гиренам машварат кунед, ҷудошон кунед. 5 дақиқа ки бошад, дар майдони гӯштини миллии мо 10 дақиқа вақт муайян мешавад. Низома мадди назар мегузорем. Ба ҳар ду барори кор саломат бошед. Ташаккур зиёд ба нафарони дигар гӯштигирем. Саломат бошед. Ё номи ин бачаро мисолӣ монем, ё гирем тартиби ҳунарнамоишона. Саломат бошед. Ягон натиҷа ҳам надод дар даври ӯ дар рақобати Сайдҷалолов. Хез Хуршед Маҷидов, Шариф Ламриев, Шорух. Хоб, ташаккур. Биё. Хоб нашуд, Ҳоҷи Машраб. Шорух талаб дорад, ки ман ҳунарнамоима дар майдон бо Ҳоҷи Машраб метиҳам. Мардум ҳушёна ба ин майдон гиред. Куҷо он тараф назара доред? Сайдмухтору паҳлавони Темурмаликӣ. Шутур ҳуй кард. Хай шутур ҳуй кард, инҷо намераводи. Шутур буданаш муҳим ай. Ҳуй карданаш проблема нест. Хуршеди Байдуллоев. Гиред дасти охирин. Улуғбеку ки, бародари азиз. Мо ҳам ҳаққи суҳбат дорем, сардовар ҳам ҳаққи гуфтугӯ дорад, саркотиб ҳам, доварон ҳам. Низоми майдондорӣ ин камоли эҳтироми мухлисон ки як шакли тамошобо бошад. Ташола кардани вақт натиҷа нашуд. 10 дақиқа вақт шитеб нашуд. Ташаккур. 5 дақиқа дар гӯшини суннатӣ аст, дар тӯи мардумӣ 10 дақиқа. Оҳо, оҳо, ҳопа, ҳопа. Нашуд. Дасти охирини ҳар дуино. Ман ризогии онро ба назар гирем, агар барои мо 3 рӯзи дигар дар дорад. Шумо зуд зуд гирен, фурсатам барои хотима майдондорӣ ҷиҳати дарёфти шоҳҷоиза пайдо шудед. Нашуд. Ташаккур, Саидхоҷаев. Рав филму мавзӯу масъалатонро мухтасарҷӣ кунед. Ташаккур. Илофара бо ничья кунед агар ки Саидмухтор дасти охирин кунад. Рақобати ҳар ду паҳлавон ташаккур. Мусовӣ. Саркотиб, сардовари мусобиқот имрӯз ҳам вазифа доранд.